ҳамада салом алейкум бародари азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза якчанд мошини фурӯшӣ ва хона дорем. Наворро бо диққат то охира тамошо мекунем, дастгирии моро фаромӯш намекунем. Шахсоне ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед дӯстон. ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кананд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебирояд. Ба мо равон кунед ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ва барои поделитса карданотон дӯстон. фикротонро ҳатман дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳо. курс бошад 1000 рубл 154 сомони тоҷикӣ. рафтем. мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. якум мошини фурӯши мо ҳаст ва ҳаст 2107 соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш 10 моҳ ҳуҷҷат дорад, 10 моҳи дига танировка дорад, мошин пусидагӣ надорад, камбудӣ надорад, хулоса фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Кӯлоб, нарша боша гуфтесай 13000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 84000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. харидор аниқ боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат занг занед. мегзарем ба эълони дуюм мошини фурӯши мо ҳаст Daewoo Nexia соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 4 дар электропакет дорад, задагӣ пусидагӣ надорад. гуфтаи мошин умуман ҳуҷҷатош то моҳи марта ҳастай, алишам мешавад ба ягон маркдой ё ки ягон равани простой ё дути алиш мекунем. гуфтай акилматри мошин боша 90 балони пеш нав задагем, хадаҳоишан нав кардагем, камбудӣ надорад. мошин қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародарон, нарша боша гуфтесай 20000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 129000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештар айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони сеюм хонаи фурӯшӣ дорем бародаро. хонаи мо қарор дорад дар вилояти Хатлон, дар шаҳри Левакан, дорои 6 сотиқ замин. хона ба чизу чораш фурӯхта мешавад бародаро. чӣ хеле ки дар раст мебинем, хонаи хубай, камбудӣ нестай, ҳамаи шароитош ҳастай. хонара нархи хонаро боша гуфтесай бародаро 650000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 4 миллион 220000 рубл. алишам мешавад гуфтай ба ягон квартира ва арзона мешавад бародаро. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа бо айхиди соҳиби хона дарёфт кунед ва маслиҳат кунед. чорум мошини фурӯшӣ ва аз 21099 соли барориш 1997 дар кузуфи седан, рангаш боша серебристи, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ надорад, фавран фурӯхтан дар кор. гуфтай қарор дорад мошин дар ноҳияи Файзобод бародарон, нарша боша гуфтесай 9000 сомони тоҷикӣ. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш намекунем бародар ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. мегзарем ба эълони панҷум мошини фурӯши мо ҳаст Toyota Afghani соли барориш 93, мотор 1.8, коробка автомат, д электропакет дорад. мошин ҳуҷҷат надорад, мошин ягон камбудӣ надорад. қарор дорад мошин дар шаҳри Кӯлоб бародарон, нақша боша гуфтесай 14000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 90000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. харидор аниқ боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, занг занед. шашум мошини фурӯшӣ ва аз 21099 соли барориш 10000 сол дар кузуфи седан, рангаш боша серебристи, абъём мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мотор 1.6 простой мега газ бензинай, ҳуҷҷатош 8 моҳи дига ҳастай. харидор аниқ боша мега фавран фурӯхта мешавад. қарор дар мошин дар шаҳри Кӯлоб бародаро, нақша боша гуфтесай 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 97000 рубл. харидор аниқ боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед.
Автомошини фурӯшии Daiwo Nubira соли барориш 1997 дар кузуфи седан. Объем мотор бошад 1.616 клапана, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. Алишам мешавад ба Opel Vectra болои сум метавон гуфта касе дошта бошад. Қарор дорад мошин дар шаҳри Ваҳдат ва нақша бошад гуфтаиста 13000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 84000 рубл. Марҳамат, шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. Ҳаштум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099 соли барориш 2003 дар кузуфи седан, рангаш бошад серебристӣ. Объем мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. Қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нақша бошад гуфтаиста 7000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 45000 рубл. Варианти алиширам ҳаста, мега агар ягон ВАЗ 2107 ё 06 бошад алишам мешавад. марҳамат, шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. Нӯҳум мошини фурӯшии Opel Vectra соли барориш 1994 дар кузуфи седан, рангаш бошад мокри асфалт, объем мотор бошад 1.8, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш нав мотор кардагем, 1 сола ҳуҷҷат дорад, камбудӣ надорад. Мошин қарор дорад мошин дар шаҳри Ҳисор, нақша бошад гуфтаиста 26000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 168000 рубл. Харидори аниқ бошад, мега савдо кардан мешавад. марҳамат, шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо имо ҳастай гуфта, марҳамат, занг занед ва маълумоти бештара ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. Даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ Niva соли барориш 2000 сол дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед. Объем мотор бошад 1.7, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача, механика. маълумот дар бораи мошин. Ҳамаша гуфта ай нав кардагем мошина 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, балонош нав кардагем, хадавоиш навай. хулоса ягон камбудӣ надорад, фақат трезаи тарафи пассажир шикастагия. ҳаваям гуфта насиб бошад заказ кардагем навш мекунем. хулоса гуфта камбудӣ нестай, фавран мефурӯшемша. ваи бародар маълумоти ҷои зистша, ҷои мошина нависондагӣ нестай. нархи мошина гуфтаистай 18000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 116000 рубл. метавонед шахсони харидор занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ва ҷоша ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшии Daiwo Nexika соли барориш 2012 дар кузуфи седан, рангаш бошад сиёҳ, объем мотор бошад 1.616 клапана, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, шумализатсия губкават кардагия, ягон камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад мошин дар ноҳияи Турсунзода бародарон, нархша бошад гуфтаистай 40000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 259000 рубл. харидори аниқ бошад, мега савдо кардан мешавад. марҳамат, шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшии BMW 3 серия S соли барориш 1998 дар кузуфи седан, рангаш бошад серебристӣ, объем мотор бошад 1.8, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатош тамом шудагиай, фавран фурӯхта мешавад, алишам мешавад ба ягон Opel. қарор дорад мошин дар ноҳияи Нуробод, нақша бошад гуфтаистай бародаро 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 227000 рубл. харидори аниқ бошад, савдо кардан мешавад, алишам кардан мешавад. марҳамат, занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшии Daiwo Tico соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, объем мотор бошад 1.1, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, то моҳи августа ҳуҷҷат дорад, 4 баллони 80% дорад, акклиматори нав, хадавои нав, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар ноҳияи Турсунзода, нархша бошад гуфтаистай бародаро 16000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 103000 рубл. харидори аниқ бошад, савдо кардан мешавад. марҳамат, шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештара ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед.
و امروزه اعلان‌های ما در همین جا به انجام میرسه. برادران رحمت که نوار آبادی قطع آخر تماشا کردید. دستگیری ما را فراموش نکنید. ما 2-3 روز پس اعلان‌های نو برای ماشین‌های فروشی داریم. تا نوار آینده خداوند نگهبانی هر یکی ما و شما باشد. خیر.